салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дигарро меомӯзем ки мавзӯи имрӯзии мо ба дарси 22 мувофиқ меояд. мавзӯи имрӯза бахшида мешавад ба формулаи сумми n-уми аъзои аввалини прогрессии геометрӣ. фарз мекунем ки прогрессии геометрии bn дода шудааст ки дар ин ҷо bn аъзои n-уми прогрессии геометрӣ номида мешавад. суммаи n аъзои аввалини онро бо Sn ишорат мекунем. Sn баробар аст ба b1 ҷамъи b2 ҷамъи b3 ҷамъи ва ғайраҳо bn минус 1 ҷамъи bn. инро формулаи якум менависем. ҳар ду қисми ин баробариро ба қу зарб мекунем ва ифодаи зеринро ҳосил мекунем ки он мувофиқан баробар мешавад ба Sn зарби қу баробар b1 қу ҷамъи b2 қу ва ҳоказо bn қу ҳосил мешавад. ин формуларо ба эътибор гирифта ифодаи Sn зарби қу баробари b2 ҷамъи b3 ва ғайраҳо bn зарби қуро ҳосил мекунем ки ин формулаи аст. анакнун дар амалия мо формулаи кӯтоҳро истифода мебарем. аз инҷо бармеояд ки ҳангоми қу нобаробари 0 будан Sn баробари bn зарби қу минуси b1 тақсими қу минуси 1 ҳосил мешавад ки мо формулаи суммаи n аъзои аввалини прогрессии геометриро ҳосил кардем ки дар инҷо қу нобаробари 0 аст. анакнун аз ин баробарӣ ҳангоми ба ҷои bn формуларо гузоштан мо формулаи дигарро низ ҳосил мекунем. биёед ин формуларо як бори дигар дар тахтаи электронӣ нависем. яъне мо Sn баробари bn зарби қу минуси b1 тақсими қу минуси 1ро ҳосил кардем. ҳангоми bn-ро ба ҷои bn b1 зарби қу n минус 1ро гузоштан формулаи зеринро ҳосил мекунем ки дар инҷо пайдо мешавад. b1 зарби қу n минуси 1 минуси b1 тақсими қу минуси 1. ё ин ки аз сурати каср b1-ро вақте ки мо аз қавс мебарорем дар қавс қу минуси 1 минуси 1 тақсими қу минуси 1 боқӣ мемонад ки ин ифодаро ифодаи ё ин ки ин формуларо формулаи сумми н аъзои аввалини прогрессии геометрӣ меноманд. ба ҷои bn мо b1 зарби қу нишондиҳандааш n минус 1ро гузошта формулаи зеринро ҳосил мекунем. b1 зарби қу нишондиҳандааш n минус 1 зарби қу минуси b1 тақсими қу минус 1 ҳосил мешавад. аз инҷо b1 зарби ҳангоми ду асосҳои дараҷаҳои якхела будан нишондиҳандаҳо ҷамъ карда мешаванд. дар натиҷа n ҳосил мешавад минуси b1 тақсими қу минуси 1. аз ин формула b1-ро аз қавс мебарорем ва формулаи зеринро пайдо мекунем ки ин формулаи дуюм ба ҳисоб меравад ки дар бисёр ҳолатҳо мо барои ёфтани суммаи n аъзои аввалини прогрессии геометрӣ ин формуларо истифода мебарем. хонандагони азиз, анакнун барои мустаҳкам кардани мавзӯъ якчанд мисолҳоро ҳамроҳи шумо дида мебароем. мисоли якум. шарти мисоли якум чунин аст. прогрессии геометрия дода шудааст ки дар он аъзои якуми он ба 8 баробар аст, махраҷи он ба 1 тақсими 2 баробар аст. суммаи 5 аъзои аввалини прогрессияро ёбед. барои ин масъала S5 ёфта шавад. ҳал. S5-ро мувофиқи формулае ки дуюм ҳосил кардем аз рӯи анами формула ҳисоб мекунем. b1 дар ин ҷо 8 зарби махраҷи каср қу ба 1 тақсими 2 баробар аст. 1 тақсими 2 нишондиҳандааш 5 минуси 1 тақсими қу ба 1 тақсими 2 баробар аст минуси 1. ҳисоб мекунем. дар аввал сурати касрро ҳисоб мекунем. 8 зарби 1 тақсими 2ро ба дараҷаи 5 бардорем 1 тақсими 32 ҳосил мешавад минуси 1 тақсими аз 1 тақсими 2 1ро гирем минуси 1 тақсими 2 ҳосил мешавад баробар ҳисобкуниро дар поён давом медиҳем. 8
мо метавонем қавсро кушоем сода кунем 8-ро ба 1 тақсими 2 зарб кунем ба 1 тақсими 4 баробар мешавад. минуси 8-ро ба адади минуси 1 зарб кунем минуси 8 ҳосил мешавад тақсими минуси 1 тақсими 2. сурати касрро дар алоҳидагӣ ҳисоб мекунем. аз ин ҷо баробар ҳосил мекунем. махраҷи умумии сурати каср ба 4 баробар аст. 1 минуси 32 тақсими минуси 1 тақсими 2 баробар мешавад. ё ин ки аз 1 32-ро тарк кунем минуси 31 тақсими 4 зарби 2 ва 1-ро иваз намуда минуси 2-ро ҳосил мекунем. дар натиҷа ҳангоми ихтисор кардан 2 ва 4-ро ихтисор кунем ба мо адади 31 тақсими 2 ҳосил мешавад ки 31-ро ҳангоми ба 2 тақсим кардан адади 15/5 ҳосил мешавад. пас дар натиҷа гуфтан мумкин аст ки суммаи 5 аъзои аввалини прогрессии геометрӣ ба 15/5 баробар шуд. ин буд мисоли якум. мисоли дуюмро дида мебароем. дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст. прогрессии геометрии 3, минуси 6 ва ғайраҳо дода шудааст. суммаи 6 аъзои аввалини онро ёбед. менависем шарти кӯтоҳи мисолро. дар прогрессии геометрии 3 минуси 6 ва ғайраҳо дода шудааст. мо бояд суммаи 6 аъзои аввалини прогрессии геометриро ёбем. ҳал мекунем. барои ҳалли ин мисол мо формулаи суммаи n аъзои аввалини прогрессии геометриро истифода мебарем. SN баробар аст ба B1 зарби қу нишондиҳандааш n минуси 1 тақсими қу минуси 1. ин формуларо истифода мебарем. барои ин формуларо истифода бурдан аъзои якуми прогрессии геометрӣ чӣ хеле ки маълум аст ба 3 баробар аст. лекин аъзои қу ба мо дода нашудааст. барои ёфтани аъзои қу ё ки махраҷи прогрессии геометрӣ мо бояд аъзои пешояндро ба аъзои пасоянд тақсим кунем. аъзои пешоянд ба минуси 6 баробар аст. аъзои пасоянд бошад ба 3. яъне дар ин ҷо B2 ба минуси 6 ва B1 ба 3 баробар аст ки ба минуси 2 баробар шуд. ба формула мегузорем. яъне S6 баробар аст ба B1 3 зарби дар дохили қавс қу дар ин ҷо минуси 2 нишондиҳандааш n дар ин ҷо 6 минуси 1 тақсими қу минуси 2 минуси 1 мебошад. дар натиҷа ҳисобкуниҳоро давом медиҳем. 3 зарби минуси 2-ро ба дараҷаи 6 бардорем 64 ҳосил мешавад минуси 1 тақсими минуси 2 минуси 1 ба минуси 3 баробар аст. ин баробар аст ба ифодаи минусро ба пеш менависем. 3-ро ба 3 ихтисор кунем. ҳангоми ихтисор кардан ба мо адади 63 ҳосил мешавад ки аломати он бо минус ифода ёфтааст. пас ҷавоби масъала баробар аст ба минуси 63. ҳамин тавр S6 баробар аст ба минуси 63. мисоли минбаъдаро дида мебароем. дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст. исбот кунед ки пайдарпайи Bn прогрессии геометрӣ мебошад ва агар Bn баробари 0/2 зарби 5 нишондиҳандааш n дода шуда бошад суммаи n аъзои аввалини онро ёбед. менависем. бигузор Bn дода шудааст. Bn ба намуди Bn баробар 0/2 зарби 5 нишондиҳандааш n дода шуда бошад. мо бояд исбот кунем ки ин пайдарпайи прогрессии геометрӣ аст ва агар прогрессии геометрӣ бошад суммаи n аъзои аввалини онро ёбем. бояд исбот кунем ки ин пайдарпайи бо аъзои n-номи дода шуда прогрессии геометрӣ мебошад. барои исбот кардани он мо дар аввал аъзои якум, аъзои дуюм, аъзои сеюм яъне 3 аъзои аввалини прогрессии геометриро аъзои онҳоро ёфта баъд ҳангоми аъзоҳои пешояндро ба пасоянд тақсим намудан 2
عددهای موافق برابر آن را حاصل کنیم که بعد گفتن ممکن است که یا اینکه اثبات کردن ممکن است که این پی در پی پروگرسی گئومتری می باشد. پس گفته ها را اجرا میکنیم. به جای n یک را میگذاریم 0 از 10 2 ضرب 5 نشان دهندش 1 این برابر است به 0 از 10 2 ضرب 5 0 از 2 را با 5 ضرب کنیم به 1 برابر است. همینطور اعضای دومی پروگرسی را میابیم. به جای n عدد 2 را میگذاریم 0 از 2 ضرب 5 نشان دهندش 2 0 از 2 ضرب 5 را به درجه 2 برداریم 25 این به عدد 5 برابر شد. اعضای سوم آن را موافقه میابیم 0 از 2 ضرب 5 به جای قیمت n 3 را موافقه میگذاریم یا اینکه 0 از 2 به ضرب 125 برابر می شود. 125 را به 0 از 2 ضرب کنیم به ما عدد 25 حاصل می شود. قو را حساب میکنیم. عدد قو این برابر است به b2 تقسیم b1 خیلی که در مثال گفته گذاشتیم. b2 به 5 و b1 به 1 برابر است. این به 5 برابر است و قوی دیگر را نیز ما میابیم. این به b3 تقسیم b2 برابر است. b3 به 25 b2 به 5 برابر است. 25 را هنگامی به 5 تقسیم کردن عدد 5 حاصل می شود. خیلی که از افاده های آخران معلوم گردید هر دوی مخرج برابر شد. پس ما اثبات کردیم که در حقیقت فرمولی که اعضای bn برابر 0 از 2 ضرب 5 نشان دهندش n داده شده است اعضای n پروگرسی گئومتری به حساب می رود. اکنون در شرط مسئله ما باید سوم n اعضای اولین این پروگرسی را یابیم. گفته ها را اجرا میکنیم. پس می نویسیم در اینجا b1 برابر است به 1 و q برابر است به 5. سوم n اعضای اولین آن باشد sn برابر است به b1 ضرب q نشان دهندش n مینوس 1 تقسیم q مینوس 1 برابر اعضای یکم به 1 برابر است. مخرج آن به 5 برابر است. 5 نشان دهندش n مینوس 1 تقسیم q به 5 مینوس 1 برابر است که آن برابر کرده می شود یا اینکه حاصل می شود از اینجا 5 نشان دهندش n مینوس 1 تقسیم از 5 1 را گیریم 4 حاصل می شود. پس گفتم ممکن است که اگر b1 و q داده شده باشد آنگاه سوم n اعضای اولین پروگرسی گئومتری با فرمول زیرین ifade می یابد. این بود مثال سوم امروزینه موضوع ما. مثال چهارم را دیده میبریم. در شرط مثال چهارم چنین آمده است سوم n اعضای اولین پروگرسی گئومتری را یابید. بگذار چنین پی در پی داده شده باشد. در اینجا 2 در درجه 2 در درجه 3 و غیره ها داده شدند. ما باید سوم n اعضای اولین این پروگرسی را یابیم. برای این چنین حل میکنیم. در ifade داده شده ما اعضای یکم به 2 برابر است. اعضای دوم به 2 درجه 2 اعضای سوم به 2 درجه 3 برابر است. از اینجا پی برده می شود که مخرج پروگرسی گئومتری خیلی که معلوم است اساس یک خیلی است به 2 برابر است. این گفته ها را به نظر گرفته اعضای n پروگرسی را موافقاً حساب میکنیم. b1 ضرب q نشان دهندش n مینوس 1 تقسیم q مینوس 1 حاصل می شود. اعضای یکم به 2 برابر است. 2 ضرب q در اینجا 2 نشان دهندش n مینوس 1 تقسیم q در اینجا 2 از 2 1 را گیریم 1 حاصل می شود. پس ما 2
зарби 2 нишондиҳандааш n-1 ро ҳосил намудем, ё ин ки вақте ки мо қавсҳоро мекушоем 2 зарби 2 нишондиҳандааш n-2 ҳосил мешавад. ҳангоми зарб кардани ду дараҷаҳое ки асосҳояшон яхела нишондиҳандаҳо ҷамъ карда мешавад. пас дар натиҷа гуфтан мумкин аст ки агар пайдарпайӣ ба намуди ифодаи зерин дода шуда бошад, пас суммаи n аъзои аввалини ин прогрессия мувофиқи формулаи 2n ҷамъи 1 минуси 2 ҳисоб карда мешавад ки ба мо талаб карда шуда буд. ҳамин тавр барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ ба шумо якчанд мисол барои корҳои мустақилона пешниҳод карда мешавад ки онҳоро бояд иҷро кард. бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. хайр то дарси оянда муваффақ бошед.